салом алайкум дӯстони муҳтарам, шунавандаҳои азиз. Аввалу Рамазон ба ҳамаи мо муборак шавад ва моро то Рамазони дигар соҳ саломат бирасонад. Ва мавзӯе ки имрӯз ман матраҳ мекунам оиди он аст, ки зиёд инсонҳо ба ман савол медиҳед дар фейсбук, одноклассник, ба воситаи мессенҷер занг мезанед ва ман ин бегоҳ тасмим гирифтам, ки баъди ифтор ба саволҳои шумо ҷавоб гӯям. муҳоҷирони муҳтарам, ҳамватанони азиз, 18 апрели 2020 сол фармони президенти Русия баромад дар бораи муҳоҷирони меҳнатӣ, шаҳрвандони хориҷӣ, ки дар Русия зиндагонӣ доранд, онҳо метавонанд, ки то 15 июн бе патент кор ва фаъолият кунанд, без регистратсия, яъне бе қайд, бе патент, бе иҷозаи кор. Ва нафароне ки виза доранд ё РВП доранд, вид на жительство доранд, яъне муҳлати онҳо гузаштааст дар ҳамин вақти карантин, онҳо низ ҳуқуқи зиндагонӣ доранд, ҳуқуқи кор кардан доранд то 15 июн. ва зиёд нафарон савол медиҳанд, ки чаро мо ба дигар ФМС-ҳо муроҷиат мекунем. Кормандони ФМС ба онҳо мегуфтанд, ки мо аз ин фармон хабар надорем. Чӣ хелохе? Ин гапи шумо рост аст ё не? ин қонуне, ки имзо расид аз тарафи роҳбари давлат, дар тамоми қаламрави Русия ин қонун нашр шудааст ва ба қувваи қонунӣ даромадааст ва аз рӯи ин қонун кор бурда истодаам. ҳозир ман дар ҳамин муддат ба шумо нишон медиҳам сардори хадамоти муҳоҷирати меҳнатӣ вазорати корҳои дохилии Русия чӣ мегӯяд ва худи шумо мана гуфтаи онро шунавед ва хулоса бароред. Шумо метавонед то 15 июн бе патент, бе регистратсия, нафароне ки ҳуҷҷатҳои шумо муҳлаташон гузаштааст, разрешение на работа, вид на жительство, РВП, шумо низ ҳуқуқ доред то 15 июн зиндагонӣ кунед, кор ва фаъолият кунед. ҳозир шумо мешунавед. За этот период времени к нам обратилось более 320 тысяч иностранных граждан, из них порядка 158 тысяч продлили миграционный учет на территории Российской Федерации, более 150 тысяч продлили патенты либо разрешение на работу и около 13 тысяч продлили свои визы. Мы работаем с посольствами и консульскими загранучреждениями для того, чтобы оказать возможное содействие для возвращения иностранных граждан в страну исхода. Также пока не будут никого выдворять с территории страны, решение о нежелательности пребывания и депортации отложено. До 15 июня всем иностранцам продлят автоматический срок действия документов, который сейчас истекает. Это значит, что патенты, разрешение на работу, визы, разрешение на временное проживание, виды на жительство, свидетельство участников государственной программы по оказанию содействия переселению из-за рубежа соотечественников, все эти документы, в течение срока этих документов приостанавливаются. Фактически они продлеваются автоматически на 90 суток. С апреля обычно горячая пора на сезонную работу в России едут трудовые мигранты. Но не в этом даже. ина дӯстони муҳтарам, шумо шунидед, дидед, фаҳмидед. ана ҳамин роҳбари хадамоти муҳоҷирати меҳнатӣ дар МВД Русия кор ва фаъолият дорад. худи ӯ эълон кард ва фаҳмонд бемалол кор кардан гиред то 15 июн ва имконият дошта бошед баъди 15 дар қайд монед, регистратсия кунед, патентҳои худро идома диҳед, то ки бо аз ҳамин Русия ҳам хориҷ нашавед дар ҳамин муҳлате, ки ҳама сарҳадҳо маҳкам аст ва имконияти ба ягон давлат рафтан надоред ва кӯшиш кунед, ки ҳуҷҷат кунед ва кор кунед ва зиндагии худро пеш баред. боқӣ саломат бошед.